Салом алейкум, Акмал Астанаев. Умедворам, ки хуб ҳастен, сиҳат саломат. Лутф карден, ба барномаи ман ворид шуден. Ман дар ин барнома намегӯям, ки шумо намояндаи гурӯҳи 24. Ин кас, Акмал Астанаев, канали худро доранд, Ходими халқ. Ветеран. Ветерани гурӯҳи 24, Ходими халқ. Лутф кардед. Оиди мавзӯъ хабардор ҳастед, зеро ки шумо реклама ҳам кардем пеш аз ин. Бисёр мардум ба воситаи рекламаи шумо хабардор шуданд. Ба инаш ҳам ташаккур, қарздор карда мондем. Боз ба як барномаи шумо ҳам бояд ворид шавам. Шумо аз рекламаи манам хабардор шудем. Рости, ман мегӯм, он мавзӯе, ки барои ман ҷолиб меояд, ҳама вақт мехоҳам дар ӯ хел мавзӯи ҷолиб бигем, ки фикру назари хидма ва фикри назари мардума гӯш кунам. Имрӯз дар инҷа ман гӯш кардам, бениҳоят аввалин хонуме, ки биромаданд, бисёр, бигем, ки ҳамун ман фикр кардам, ки ҳамин тасаввуроти ҷаҳон, он чизе, ки ман ин дунёро тасаввурот дорам, ҳамун хонумам ҳам хел тасаввурот дорад. Бисёр як ҳами дарди, ҳами гапҳои мана гуфт, ҳами чизе, ки ман мехостам, ҳамун масъаларо қайд кардам. Ва дуюмин, охирон будаги ин хонумам, бигем, бисёр масъалаҳои хуба зикр кардам. Аммо мо мардҳо каме кӯтоҳфикртар ҳастем. Барои чӣ ман ин гапа гуфтанӣ ҳастам? Барое ки мо мехоҳем дута зан гирем ё ки сета зан гирем, аммо намехоҳем духтари худмона дуюм ё сеюм зан дар як кас бидем. Худ дар ҳолате, ки ӯ занаш ҷудо шидагӣ бошад, мо намехоҳем духтари худмона бидем. Мо ҳам хеле як одат дорем, аммо худмон мехоҳем бо бигирем. Боз кӯшиш мекунем, ки агар то чанд дози ҳами қонун намебуд, агар ҳами қонун пеши раҳа намегирифт, ки аз 18 ё зиндон намешидан, ино бозам аз ам поён шабо мерафтанд, мегирифт. Ҳозир ҳамон қонунам ёрдам, кӯмак карда натавониста истодааст айни ҳол. Дар бораи синни сол мегӯм ку, аз унам рафта ҷавонтар шабо мегирифтан, бо ҳам 13-14 солаша мегирифт. Аввалан, ки зан 13, 14 ё 18 сола ё ки 19 сола, 20 сола, дар инҷа хонум қайд карданд, ки мисол тез пир мешавад. Дар ҳамин масъала гуфтанӣ ҳастам. Агар аз нигоҳи тиббӣ бигем, устуғон дар айни пухтан зан ҳомиладор мешавад, устуғонҳо ҷудо мешавад, яъне ки калон мешавад. 18, 19 сола ин устуғонаш хом аст оле, яъне устуғон пухтагӣ нест. Вақти устуғонҳо ҷудо мешаванд, гӯем, ин зиён меорад. Агар назар кунем, камтарак модарои мо, мисол, нигоҳ кунем, хонумои каме калонсолора, каме калонтар мешавад, яъне уже қафошон, миёношон қад мезанад. Барои он ки яке аз сабабе, ки ҷавон таваллуд карданаш аст, нагрузка меояд, маюб мешавад. Ҷавонӣ ҳо 20 солу 30 сол маълум намешавад. Агар мо Аврупоро назар кунем, мегардем, занҳое, ки 70-80 сола ҳастанд, агар аз қафош нигоҳ кунӣ, то рӯша нигоҳ накунӣ, фикр мекунӣ, ки як духтари 20 сола, 22 сола ҳаст. Яъне ки ҳамин хел раҳ мегарданд, қомат хам шидагӣ нест. Яке аз сабабҳош, ки ино ғам надоранд. Дуюмаш, ино ба синни соли пухта расидан, яъне ки устуғоно ҷоша гирифтан, баъд ино ҳомиладор мешаванд, бигем, ки таваллуд мекунанд. Яъне то ҳамун сола ана кӯшиш мекунанд, ки гудак накунанд. Аз мо мисол гирем, 18 сола, 17 сола шавҳар метиҳанд, 2 рӯз баъд кӯшиш назарат ман шавҳар метиҳанд, 2 рӯз баъд агар ки ҳомиладор нашид, хисру хиштоман аввал пеши фолбин, дуюмаш, бигем, ки пеши духтур, сеюмаш нашид, сараш бите, дигар занат мекунад. Добра, добра. Ана, бигем, ки якм чизе, ки мекунанд, сеюмаш мегӯянд, ки ҷавоб шуде бирава, ин нашиди, гудакдор нашид 18 сола. Мо бисёр дар инҷа ҳозира, ки нав мардуми мо дар як уровень расида истоданд, ки як духтарои хондагӣ, мисол, духтаре, ки 18 мактаба мекунад, 17, 18, 4 сол, 5 сол мехонад, каме устуғонаш пухта мешавад, ин чизоро карда истодан, келин карда истодан. Назари шумо чист барои зани дуюм гирифтан? Ман як дақиқа, ман фикр мекунам, ки назари ман ҳозир ҳамин сари ҳамун зани дуюм меем. Назари ман, духтароро агар ки бозам Эмомалӣ Раҳмон агар як қонун мебуровард, ки аз 25-солагӣ шу кунанд, яъне ки шавҳар додан иҷозат аз 25 сола мекарданд, ё ин ки шавҳар карданам то 25-солагиро таваллуд кардан иҷозат намедод, 25-солагида таваллуд кунад, ӯ вақт устухони зан каме пухта мешид, яъне ки синни 45, 50 сола дар рафта букрӣ шида намемонд ӯ зан. Ақаллан 20 сола гӯед. Не, камтар болотар, 20 солаам ёши бад аст. Ана, назари ман дар бораи ки дузанагӣ. Дузанагӣ сабабаш ҳамин аст, ки як духтари 18-солара мегиранд, 19-солара, ва баъди камтар баъд ӯ, бигем ки, маъюб мешавад, ёш таваллуд мекунад, маъюб мешавад, камтар баъд дигар раҳ гаштанаш қиин мешавад, касал мешавад, аз он ҷумла модаро тез пир мешавад, ранг намудаш пир метовад. Баъд кӯшиш мекунанд бо раванд дигариша бигиранд. Дар бораи, гӯем ки, агар танфурӯшии Тоҷикистон оз мо гап занем, мо иҷода як зана тӯҳмат карда наметавонем, ки зано тан мефурӯшанд. Мо мардҳо ҳам тан мефурӯшем. Аз занҳо дида мардҳои танфурӯш дар Тоҷикистон зиёд аст. Яъне ки танфурӯшӣ маънои ӯро надорад, ки ту мерай як, бигем ки, пул қатӣ хита дар як ҷо якшава хов мерай. Яъне ки мардҳои мо барои дар Россия хичон як прописка кардан, дар Россия, бигем, як ҷои зист кардан, дар Россия аз пуштошон «это моя жена» гуфтан, да як крыша дошта боша, бигем, занакҳои хонадору пулдор да мераванд, бигем, хонадор мешаванд. Иам аз як тараф танфурӯшӣ ҳисоб мешавад. Ман дар бораи дузанагӣ рости гапа бигӯм, ки мо дар ҳамун ҳад шарт шароит нестем, ки дузана бошем дар айнан дар Тоҷикистон. Мисле ки ман дар як баромадам гуфтам, арақа ду инсон дар Тоҷикистон менӯшад: яке маст, дигаре паст. Яъне яке инсоне ки доранда аз мастӣ менӯшад, дигар инсоне ки аз пастӣ надора, аз азоб кашидан менӯшад. Айнан ҳамин оила карданам дар Тоҷикистон ҳамин тариқ аст: яке маст ҳамин кора мекунад ва дигаре паст ҳамин кора мекунад. Яке маст аз мастиш меравад, дигар зан мегирад, зани ҷавон мегирад, ва дигаре аз пастиш барои худаш ягон зане мекова, ки наҷот бита, ҳамун социальный зиндагишда кӯмак бошад. Ана, ва дим инсоне ки, бигем, ахмақӣ, сеюмаш ахмақӣ мекунанд ин кора. Мо социальный шароит надорем, ки худмона нигоҳ кунем. Мардако дар чанд сол як кирта мегирем, метем бару зан, чанд сол да як кирта, мефаҳмед? Яъне ки дар ин шароити мо гирифтани зани дуюм, бигем ки, не стоит, агар ки ӯ мардакое ки мехоҳанд. Баъд сеюм чиза ман мехоҳам зикр кунам: як қишре ки дуюм зан доранд ва мешинанд, дар маъракаҳо менозанд, шери нарворӣ мешинанд дуюм зан доштагиҳо, ва як қишре ки, бигем, поён аст, қувваи ӯра надора, дар пеши ӯо худошона ниммард ҳисоб мекунад. Чӣ ба инаи мардак дута зан дора, ман, бигем ки, ниммард астам. Мисли ҳамун қонуни Эмомалӣ, ки дар мактаб гуфт, як хело костюм буру, ки қимат қатӣ мераванд, дигаре ки надора, гуфт, барои ҳамун формаи ягона кад ку дар Тоҷикистон. Ана ҳамин ҳолатам Эмомалӣ ҳамин занам ҳам хел карда, ягона кард, якта зан бигир, ки дар пеши пасту баланд набошед. Мисол гирем, ҳам хел агар ки мардҳои мо хоҳанд, ки соҳиби ду зану се зан бошанд, аввалин коре бояд кунанд, ки ҷомеаро солим кунанд, яъне социальный зиндагии худшона дар ҷомеа. Бояд диктатура дар уҷа набошад, бояд, бигем ки, ҷои кор дар Тоҷикистон боша, дар ватан истода ҳамун маблағ маоше бигирад, ки дута сета занда тақсим карда хиронда битонад. Унау ҳолатда ӯ арзиш дорад. Якташ ман худам аз сарам гузарондагӣ ҳастам. Зан гирифтам, як ҳолат омад, падар аз дунё гузашт, полный рост 0% задам зиндагӣ. Намедонам чӣ кор кунам, азбаски каме эркагӣ аз шоти падар гаштагӣ инсон нол шидам, намедонам куҷо равам. Маҷбур шидам Россия равам, маҷбур шидам дигар давлатҳо равам коркунӣ. Чӣ шид оила? Оилае ки, бигем, ҷазир шид, оила вайрон шид, барое ки намешава ӯ бечораро бигирӣ, пойбанд кунӣ, дар Тоҷикистон бимонӣ, худат солҳо қатӣ бирай дар барои шиками ӯра кор кунӣ. Раст тавоноӣ надорӣ, значит, ҳамин ман ҳамиҷа фаҳмидам. Баъд аз ҳамун ҷудо шиданам, мисол гирем, то ман социальный уровень м соз нашид. Ман кӯшиш кардам, ки оиладор нашам, нагирам. Барои чӣ бигирам духтари каса? Агар духтари каса як барои шикамаш гӯем, агар гирӣ, инсон як барои шиками ӯ агар зан бигира, ӯ духтарам хонаи падараш дам як брида нон мехӯрад, шикамаш сер мешавад. Оиларо барои шикам намегирӣ, оиларо барои меҳр, муҳаббат. Яъне ки як оила аслан ҷаҳонаш дигар чиз аст. Ман худам оиладор будам, медонам. Аммо як муддате ҷидо шудан баъд аз якдигар, мисол гирем, ман меҳнат кор рафтам, меҳнати муҳоҷиратӣ рафтам, дигар ҷазир шид оила, барое ки ӯ меҳр ӯ мехоҳа нест дар оҷа, ё ки ӯ чизе ки мехоҳа, яъне ки ӯ мехостагӣ социальный ҳаёти ӯра ман таъмин карда натонистам. Намешава, бечора духтари мардака биёри, як ҳаёт нони ҷигорӣ қатӣ, нони гандум, 2 кило макарона биёри, дар болош ҳақорат кунӣ. Бо плюс аксар мардакҳои мо психически вайрон шидагӣ ҳастанд. Занаш агар бига, ки мардак як кирта бигӣ, яъне мехезанд, қатъи ӯ зан ҷанг ҷанҷол мекунанд, бигем, бениҳоят наметавонанд социально обеспечивать карда бечоро. Ман ира мефаҳмам. Инам айби мардо аст, ки аз ватан дур шидана натонистанд ватана созанд. Ҳол иҷа меган савод ҳаст, дигар чиз. Барои оила кардан, сохтан, давлат сохтан муҳим нест барои Оксфорд бихонӣ биёй. Уна мактаби Эмомалӣ дар Тоҷикистон мактаби Оксфорда кушодааст ку. Мебинем, аз ин ба баъд хондагиҳо чӣ хел басавод мешаванд, давлат управлять мекунанд. Олим мешаванд бисёр. Бале, ана и хел гӯем, ки мушкилиҳо дар мо ҳаст. Барои ҳамин оилаҳо вайрон мешаванд ва инсонҳое ки ҳозир мо дар чӣ дорем, зиндагӣ дорем, яъне як чиз буд, аз хотирам рафт номаш. Хулас, инсонҳое ки доранд, ӯо мегиранд дута, сета, чорта, дар маъракаҳо мешинанд. Баъд ина хеле мешинанд дар маъракаҳо, баъзан дар гап задан, мисол гирем, ҳамун аз оилавӣ бисёр як лоф зада гап мезананд дар маърака. Дута зан дорад, сета зан дорад, хеш таборои хидмам аст. Ман бегоноро, мисол, ангушти ишора надорам, аз хеш таборои хидм ва дигар инсоноеш ки надора ҳамун чиза, дигар мард ва ӯ худша нимта ҳисоб мекунад. Баъд ӯам мисли ки ҳамун мегӯяд, ки ҳама поша нал зада, қурбақам налзанӣ рафтааст. Ҳама нал зада будай поша, қурбақам налзанӣ рафтааст. Ӯ дигар социальный шароит ҳам надошта боша, мехеза, худша мега, ман мардака мега, мерава, дуюм зана мегира, ана мезана дар бало. Яъне инҷа проблемаҳо зиёд ҳастанд. Аввалан, ки бояд қонунан иҷозат шавад, ки барои дута зан гирифтан. Сабабаш чи? Сабабаш ки мо чем аз фоҳиша шидан ё ки чем аз кӯдакое ки падарошон номаълум ки ҳаст, аз ин проблемаҳо бояд мо барои биромадан, агар ин чизҳоро қонунӣ кунанд. Ҳозир воқеан ҳам бигем, як Тоҷикистони мо баъзе инсонҳо намедонанд отошон ки аст. Мисол, аз ҳаму мисли чӣ хел бугум, сахти бад нагум, ами хай биё, ҳамиша нагум. Мисли ки ҳами бигем, нест, нест, бечора оташ нест, ятимка, намешноса оташ ки аст, отчество аш ки аст. Дар номи бобош отчество аш гузаштагӣ, дар номи додарои, бигем, ҳамун зан отчество аш гузаштагӣ. Бечора намедона оташ ки аст. Мефаҳмед, намира? Яъне ки ин проблема ё ки дар таи домо, кӯчаҳо биромада. Барои сабабаш чи аст, ки рӯс мекунанд? Сабабаш он ки мумкин нест. Сабабаш ҳами ду зан намегиранд. Сабабаш чи аст ё ки кадомиша сабабаш чи аст? Сабабаш чи аст, ки фарзандонашонро ба номи дигар кас мекунанд, ба номи воқеан ҳам зани дуюм ҳастанд ё ки мумкин падар дорад, лекин ба номи падарошон намекунанд, падарони воқеӣ? Иҷа метавонад, ки сабаб гуногун бошад, яъне ки як сабаб шида наметавонад. Баъзе инсонҳои доранда ҳастанд, бигем, ки намехоҳад, ки мисол моликият бита ба ӯ зана, мисол гирем. Яъне аввалин расчёт и аст, ки боварӣ надорад дар ҳамун зан. Вақте мегира, дута, сета фарзанд дора, аммо боварӣ надора. Мегӯзи, ман ба ном кунам, ҷидо шава, проблема мешава. Мисол, бисёр сабабҳо аст. Сабабҳое аст, ки аз аввалин занаш пинҳон мекунанд. Сабабҳое ҳаст, ки ман медонистагӣ одамам аст, ки ҳатто просто зана мегирифт, мисол, таваллуд на, хай, худо додагӣ аст, таваллуд кардагӣ, фарзанди худша рӯи дидан надошт. Мегӯ, ман тра гуфтум, ку таваллуд накард. Аксари инсонҳо Барои кайфият мегиранд, барои кайфият мегиранд. Барои бигем ки на ин ки бигем дасти як чира гирифтан, як баланси миллата рост кардана рашод гирифта оила намекунанд. Просто барои кайфшон. Бояд мо оиладор шиданда бояд баланси миллата нигоҳ карда бигирем. Дар ҳамин ҳолат добро ҳеҷ мусфедо ҳам полякор ҳам мусфедо шакалиш бисёр ранҷикай, бовар кунед. Дар ҳамин раҳ ҳам дуюм барои кайфият мегиранд. Шумо чунин гуфтани ҳастед? Албатта, барои кайфият мегиранд. Шумо бибинед, ки барои ман як мисоле биёрем, ки як инсоне ки социальный уровень иш, мисол гирем, ҳамин балансаш ҳамин нормал астай, ҳамун зан диюм гирифта бошад. Яке аз мастӣ мегирад, яке аз пастӣ. Яке инсоне ки пул дора мегирад, дигаре девона аст, ӯ надора ҳечира, мерава, мегӯяд, зани диюма мегирем, яташ шикадаги бар. Лекин аз назари қонун дигар, аз назари динӣ дигар хел аст, ки Маҳамадсаидам бисёр пеш аз ин гап зада буданд. Ман аз назари динӣ нагуфтестам, ман аз назаре ки ҳам ҷомеаи худмона дида омада истодам, аз ҷомеаи худмон ман ира баҳо метум, ки ҳамин хел ҳаст. Ва аксари бигем ки бояд мо ира бояд баланс битем, бояд баланс битем. Зангир ҳасти, ҳуҷҷат қати документальный, бигем ки зан бигира, агар ки шароиташ раса ва дар ном сабт куна фарзандоша ва ҳар чизе ки дора, бигем, баъди мурданшам, баъди дигар чизам, бо мутобиқи қонун ҳам ба и занаш, ҳам ба занаш тақсим карда шава, мисол, моликияташ. Ин чизоро бигем ки ман шахсан тарафдори и ҳастам. Ман даже дута не, сета, чорта гуфтанӣ ҳастам, ки одамое ки бояд бигиранд, мардҳо, барое ки духтарои мо нараванд дар китайцо бирасанд, нараванд дар Айни ҳол як занро нигоҳ карда натавониста истодаанд. Не, ман гуфта истодам, дар он ҳолате ки бигиранд, он ҳолате ки аввал мардум ватаншо обод кунанд, социальный зиндагишона соз кунанд, баъд аз ӯ бози мара шикамам дарди сари худ. Ман як хел вақт чӣ кор мекунам? Ман барои чӣ баъд аз ҷидо шудан зан нагирифтам дар Тоҷикистон? Ё ман мардак набудам, ё ман нафс надоштам? Ман баъде ки дар як бор дар чиқирӣ задан, ман фаҳмидам, ки оқибат диюмшам бигирам, ҳамин аҳвол мешавад. Ман почам дар истодагӣ нестам, не стоит ҳами кора кардан. Барои ман ҳаёти духтари як инсона сӯзондан барои ман дар кор нест. Яъне ман ин тарафоша фикр кардам, зан нагирифтам. Манам метонистам. Баъзе инсон аст, якта мегирад, дута мегирад, сета мегирад. Баъзе инсон аст, то 10 тара дар ҳамин ҷавониш, ҳамсинфи ма як хелеш то панҷта зана гирифта сар додагия. Медона, ҳамун оташа медона, ё ки дигар инсона медона, ҳамун социально обеспечивать карда наметавона хичам оилашам. Фардо мерава Россия, як кори дига, ҷидо мешава, не ки боз меоя, мегира, аиш ҷидо мешава, дигариша мегира, аиш ҷидо, ҳар якташ яктаи, дутаи гудак дорад. Хеле проблемо. Занро истифода бурдаем. Бале, хеле чизо бисёр ҳастанд. Агар дар ҷомеа каме ҳуқуқи зана бо ай мутобиқи қонун диншиносора меовардан, дар бигем ки мешинонданд, на ин ки Саид Мукаррам, балки инсонҳои хуб, мисол ҳазрати домло барин, дигар инсонҳо, ина хоҳарҳо, мисол, занако ки инсонҳои аз дин, бояд аз ин чиз нигоҳ карда, дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон як тағйироти оила ворид мекарданд, барое ки мо ҳама мусулмон ҳастем. Мо набояд гуфти ҳам гапо, байрақи демократия гуфта, дигар исломмона фуромӯш кунем, динмона, фарзандмона ё ояндамона фуромӯш, қиёматмона фуромӯш кунем. Инҷа танҳо метавона ки аз нигоҳи дунявӣ психолого ва чизово, аз нигоҳи динӣ, мисол, инсонҳои хондагӣ шишта дар конститутсия як чизи урф, яъне ки баробарӣ бояд, бигем ки, ворид кунад, на ин ки ҳамун хоҳар гапи зура гап зад: мард ҷалабӣ мекунад, яъне ки тирма намешавад. Дуруст. Аз зан кӯча бироя, штраф мешавад, рӯзи дурост 500 сум, 300 сум ай зан штраф. Яъне ки ин чизо нодуруст аст. Мард тан мефурӯшад, ҷарима намешавад, зан тан фурӯшад, ҷарима мешавад. Бале, ман тарафдор ҳастам. Бисёр мавзӯътон хуб буд, барои ҳам реклама кардам. Ногуфта шумода гуфтам, дидам, сарлавҳа хуб аст, ман гуфтам, ба ҳар ҳол ҳамин. Шумо ки хеле дер ворид шудин, ман хаёл кардам, ки шумо якум ворид мешем ба барнома, реклама. Ман аслан як инсон вақте ки мегӯянд, дар масҷид намоз хонда истодан, як мусалмони дигар дохил мешава, мега, як хоҳар, яъне ки як бародар аз як яҳудӣ қарздор аст, фалон танга қарздор аст. Баъд аз ӯ мега, ки ягон пули ҳамира битием. Ва домло ҳазрат эълон мекунад, ки мисол маблағи ҳамира кадоми тавоноӣ додан доред? Ҳама хомӯш. Дуюм борам мепурса, кадоми тавоноӣ додан доред? Боз ҳама хомӯш. Сеюм бор мепурса, ки як ҷавони ёш аз ҷо мехеза, мега, ки ман тавоноӣ додан дорам. Мега, чӣ гуна? Мега, ки то қарзи яҳуд адо шидан ман дар хизмати яҳуд мешавам, яъне ҳар коре мефармона, то қарзи ҳамин амаким адо шидана ман дар хизматш ҳастам. Ҳайрон мешава. Як мусафеде мехеза, мепурса, мега, чаро, бачам, якум бор гап назадӣ? Мега, якум бор, мегаян, ки ришсафед калоно, яъне ҳазратҳоро нигоҳ кардам, ку чӣ меган ино, даҳан инора. Ва дуюмашда, мега, хай, дуюмашда ҳамин мардони аз худам бузургтара нигоҳ кардам. Сеюм вақти ҷавоно буданда ман хестам, гуфтам, ки бале, ман тайёр ҳастам, яъне дига очират надодам дар дигар ҷавоно. Манам барои ҳамон аввал инсоное, ки мисол аз нигоҳи динӣ буданд, гӯш кардам ва аз нигоҳи дунявӣ буданд, гӯш кардам. Вақти ҳамон сарм сафед намоша, худам ҷавон дигар, вақти ҷавоно да худам хестам. Шумо чӣ мегӯед, акаи Муҳаммад Саид? Гуфтаоед. Саломат бошед. Ташаккури зиёд барои бародар, хеле хуб гуфтанд, агарчи дер ҳам ворид шуда бошанд. Қабл аз он ки чӣ кунам, чанд бошед, ҳамин дастгоҳи ман намедонам чӣ иллате дорад, қатъ мешавад. Чӣ мушкилӣ пайдо карда истодааст воқеан? Аз суханои муфиди бародаро, хоҳарҳо қафо мемонам. Вале гуфтанем, ки агарчанде дер ҳам ворид шуда бошад, фикр мекунам, ки баробар ҳамун дигарҳо ё бештар аз онҳо суханшонро гуфтанд ва ишораҳош ҳам ишораҳои хуб буданд, агарчанде хуб ба сурати такрор ҳам бошад. Лекин ман дар робита ба, яъне, он чизҳоеро, ки қонунан ё ки ҳуқуқ тақозо мекунад инра, ё ки бар асоси ӯ ҳамин машруъият ё ки ҳамин иҷозат дода шудаастра, ба лаҳҷаи омиёна ҳамаи ҳамонҳоро бо мисолҳо ҳам овард, ки албатта омилҳош ҳамон ҳастанд ва бояд ки ҳамон чиз бошанд, дар гуфти ин бародар нишон дода шуда. Хуб, танҳо мо як чизро бояд бидонем. Ман қаблан ҳам гуфтам, пешакӣ гуфтам, ки хуб, ин масъалаи бисёрзанагӣ, иҷозати дузанагӣ, сезанагӣ ва инҳоро додан бар асоси як идда аз заруриёте ҳастанд, ки имконнопазир аст, аз онҳо намешавад, ки аз онҳо халос бишавӣ. Бинобар ҳамин ислом ин қонунро гузоштааст барои ҳалли ана ҳамун мушкилот. Як иддаи ҳамун мушкилотро дар сухани бародар ҳам буд, дар сухани хоҳарҳо ҳам буд, дар дигар бародарое, ки иштирок карданд, дар онҳо ҳам буд. Як иддааш ҳамин масъалаи камбизоатӣ ё ин ки гузарондани рӯзгузаронӣ ва аз ҳама муҳимаш ҳамун ғаризаи, бигем, нафсии табиие, ки барои марду зан дода шудааст, ҳамун аст. Ҳоло мисолҳои бисёр овард дар ҷанда ва ҳикояҳои, хуб, ҳикояҳо ҳам овард барои тамсил. Ҳоло мо бибинем, яъне он чизе, ки воқеият аст, мо бар асоси воқеияте, ки дар ҷомеа аст, ҳамонро бибинем. Масалан, дар кишваре, ки мо дорем, агар дар як қишлоқ як зани бешавҳар бошад ё як марди безан бошад, Ҳозир ман дохил мешавам. Атрофи ҳам мард ва ҳам зан. Бале, ман як каме масруф шудам. Ман барноматон мегӯм, ки бисёр шумо як барномаҳои хуба мегиред. Ман баъзан вақт нигоҳ мекунам, местам, ки ҳамин як зан як масъалаҳои доғи ин миллата мегира, рӯи экран мебурора дар ҷомеа. Ҳама қадар мард ҳаминҷа подписаться карданда ғайрат намекунанд, ақаллан гӯш карданда. Инсоне, ки ҳамқа ғайрат надора, ду зана чӣ кор мекунад? Хоб, Акмал, бародар Акмалҷон, хоб, дигар он чизҳоеро, ки чӣ меганаш, эҳсосоти худи ӯ ҳаст, бар асоси ӯ гап. Вақте ки мард ғайрат надошта боша, ин чизое ҳаст, ки як ҷомеаи мо, бигем, ки бениҳоят як шикаста шикаста шидагӣ аст дози ҷомеа. Дар оҷа, мисол, на одами динӣ ҳуқуқ дора, на одами дунявӣ ҳуқуқ дора. Як бародар қати як рӯз суҳбат кардем, гуфт: «Ман Тоҷикистона ҳичи нафаҳмидам. Ришмонӣ террорист, арақ бихӯрӣ, мегӯянд, ки пионска. Чӣ хеле зиндагӣ кунем дар ватан, ман нафаҳмидаистам», гуфт. На динӣ зиндагӣ карда мешавад. Ҳоло барои исботи гапи худ агар ай мавзӯъам берун биравам, ҷомеаи мо, ҷомеаи Тоҷикистон мисли як беморе ҳаст, ки ҳам бемори қанд аст, ҳам хунукзадагӣ аст, ҳам фишор аст. Хоб, чие шуд? Хоб, яъне чанд беморӣ шудааст, ки вақте пеш табиб меравад, агар як бемории хунукзадагиро агар гармӣ бикунанд, фишор баланд мешавад. Агар бихоҳанд, ки қандро табобат кунанд, баъзе чизҳоро поён бибаранд, боз касалиҳое, ки аз он хоб ғизоҳо намерасад, онҳо буруз мекунанд. Пас барои ҳамин бештар дар ҳамаи соҳа мавзӯӣ ва яъне бар асоси қонун агар кор гирифта шавад, хоб, ки қонунгузорҳо дар инҷа кадом камбудие надоранд, аммо идораи сиёсии кишвар ба чунин ҳолат омадааст. Умед мекунем, ки дар оянда хоб хо тағйир меёбанд, хо ислоҳ мешаванд, ки калид чу дар ҳамон ҷо аст, асос ҳамон ҷо аст, ки бояд онҳо ислоҳ шаванд. Бале, барои ҳаминам, бобои домло, ма ҳамин гап гуфтем, ки мардуми ғайрат надошта боша, ӯ зана ду та зана чӣ кор мекунад? Барои ҷомеаро сохтан дар ҷои лозимӣ будан дар кор аст, дар гапҳои лозимиро гӯш кардан дар кор аст, активно, яъне ки участвовать кардан дар кор аст, яъне ба тоҷикӣ чӣ мешавад, ширкат кардан дар кор аст. Дар он ҳолате ки ҷомиат солим боша, агар ки ино наёянд, халқ гӯш накунанд, халқ наёя, бигем, гуфтугӯ накунанд, фикру назари худро бояд барон кунанд. Кӣ солим мекунад ҷомеаро ва ӯро? Як ҳаёт мо мегӯем, фалонӣ гунаҳгор аст, Ленин гунаҳгор буд, тоҷико хуб зиндагӣ накарданд, баъди ӯ Сталин гунаҳгор шуд, тоҷико хуб зиндагӣ накарданд, баъди ӯ Елсин гунаҳгор буд, тоҷико хуб зиндагӣ накарданд, баъди ӯ Хрушчов гунаҳгор шуд, баъди ӯ, намедонам, Горбачов гунаҳгор шуд, баъди ӯ Путин гунаҳгор шуд, оз Эмомалӣ гунаҳгор. Хай, биёен, значит, мо донем ҳамун гунаҳгор ки аст. Пас биёен, як сари масъала суҳбат кунем, ҳамун масъаларо мо ҳал кунем. Имрӯз инами чиз, фоҳиша ё ки бигем, дар кӯчаҳо танфурӯшидани аксари духтаро, яки сабабаш ина ҳамин масъала ҳаст, ки мо сарпаноҳӣ карда наметонем ё дастгирӣ карда наметонем, ё ки сари як чи, бигем, ду зан гирифта наметонем, барое ки социальный зиндагимон, яъне шароити зиндагимон намерасад. Барои шароити зиндагиро соз кардан бояд мардак майдон бирояд, ки ӯ зиндагиро соз кунад. Дар дуруни стройка хоб кардан қатъӣ намешавад зиндагӣ соз. Ҳамин барои ҳамо гуфтам, ки мардаке ки манзарат навигатора мондагӣ аст, ӯ мардак ки дар ҷо дохил намешавад. Хуб буд агар Ҷомеара ин чизоро воқеан ҳам аксари инсонҳо маълумот надошту намефаҳмид. Агар хоҳем, шумо, ҳамватанҳои азиз, дастгирӣ кунед ҳамин канала ва то ки ояндаам хел барномаҳои ҷолиб бошад. Ман худам сета аккаунт подписаться кардагим шумода. Кадом телефон дар барм бошам, қатъи тамошо мекунам, ки имрӯз телефон дигар мегӯм. Шумо қатъи ва бинандаҳои шумо қатъи хайрухуш мекунем. Шуморо вақтон зиёди бад шид. Хеле зиёд шуд. Зинда бошед. Мавзӯи баҳснок буд, ҷолиб буд, барои ҳамун маҷбур. Ман мефаҳмам, ки хел шиштан 3 соату 4 соат дар болои ӯ стол, бигем, хеле мушкилӣ дорад. Бароям боз зан дар шиштан хеле, бигем, шумо зан ҳастем, мо мард 3 соат 4 соат мешинем, хеле хаста мешем. Дуруст. Дигар саломат бошед, ҳам қадар гуфтанӣ ҳастам. Зинда бошед, ташаккур. Беҳтарин, беҳтарин барнома буд ин. На танҳо дифоъ аз мардҳо ё дифоъ аз занҳо буд ин барномаи шумо, аз нигоҳи ма дифоъ аз ҳамон буд, ки ҷомеа фасод нашавад, чӣ зан, чӣ мард. Фикру назари ҷомеа буд. Бале, ҷомеа фасод нашавад, мард рафта барои, бигем, ки мард худша нафурӯша барои социальный зиндагиш вазмин аст, ё ки зан худша нафурӯша, поддержка и якдигарда бошанд, мардам, занам ҳамдигар қатъи ҳамфикр бошанд, ҳама вақт як сари як масъала қатъи агар кор кунанд, иншолло, ки ҷомеаи мо баргашта боз.